Ассалому алейкум, асал чай ба умедима. Барои чӣ ба умед? Барои ки ман медонам ки ҳар як зане ки дама обунай мара дида, умедаш аз зиндагии хуб зиёдтар шуда истодааст. Аввалан ба ҳар яктаи шумо ин рӯзҳои беҳтарину ин неъмати Аллоҳи бузурга таманно дорам. Ман аз таҳти дил мехоҳам ки ҳар як зани ин дунё ва асосан занҳои тоҷики худамон соҳиби бахту соҳиби хурсандӣ шаванд. Мехоҳам бо ҳамин навор дар дили ту як умеди калон дарорам ки агар айни ҳол ягон мушкилӣ дошта бошӣ ё ин ки зиндагият ба зеб рафта истода бошад, ту умуман ноумед нашав. Бовар кун, ҳамаш мегузарад. Очам зина як сандуқча рӯй кардан. Дар ин сандуқча ки ман ҳозир распаковкаш дорам, очаму апам як гала либосакҳои хушро тӯҳфа барои шербачи мара рӯй кардан. Так как рӯзу моҳи ман уже наздик шуда истодааст, ман ин либосҳоро гуфтам рӯйим кунанд ки яке ягонташ дар кор шава, ай ҳозир шушта тайёр карда монам. Асосан ин навора ман барои чӣ мондаистам? Мақсади ман гарм кардани дили шумо. Лента пури видеоа. Як гала блогерҳо ҳар хел видео кардаистанд. Яки ман хостам як видеое кунам ки дили шумо да як нур дорора, як мулоимӣ, як умед. Марам намедонистам ки хеле рӯзҳои хуба мебинам. Умед надоштам умуман. Не ки худо мара дар байни раҳ напартофт.